ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони Сомонаи Савдо ТВ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор мо мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар замин, мошин, хона, квартира, техника, аппаратур бошад, агар дар WhatsApp Экрамда ҳақиқш 90 рӯи кен суратоша рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем. Ирӯз 16 август соли 2024 1000 рубл 119 сомонӣ ирӯза наворда ҳастай. Daewoo Nexia ҳастай. Opel Astra хечбек ҳастай дидона. Toyota Camry ҳастай бо нархи арзон. Mercedes C-Class ҳастай. Электромобил ҳастай Nissan Leaf. Баъдан ВАЗ 2199 2115 ҳастай. Lada Priora ҳастай. Плюс беҳтарин мошина бари шумо тоқи тамошо кунен. бовар дорум ягон мошини арзон ба қаб мекунен. Ба канали мо як бор хуш омаден. ба хотири пешрафти ҳамин канали Савдо ТВ дӯстон ҳамин наворда лайкро занен. дар канал подписатсия кунед, навора сар мекунем дӯстон азиз. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати Акай Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, Акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марама занг зада бортон равон кунен, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад дӯстон азиз. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон дорен, ҳуҷҷатотон тамом шудагай, ба компанияи Акай Ҷамолиддин муроҷиат кунед. 8 сола стаҷи корӣ дора акамон. дар ҳарди WhatsApp аз номи канали Савдо ТВ зангзам масъя кунед бача азиз. мошинои хуби замонавӣ, комфортни бо шароитҳои беҳтарин шуморо аз ҷои зист мегиранд, соқу саломат худо хоҳад границаро мегзаронанд. ина занг занен, касоне ки ҳуҷҷатотон тамом шудагай, акамон худо хоҳад шуморо кӯмак мекунад. 24 соат Акай Ҷамолиддин дар хизмати шумо дӯстон азиз. дӯстон, мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B ҳастай, ки дар ноҳияи Қумсангир соли баромад 1996 мега ки 39000 сомон нархша мондем бо муомилаш қатъяй. бензини холӣ Vectra B бечкай 96. моторш 1.6, коробкаш механика. WhatsApp-шон 36 32 аз номи Савдо ТВ занг занен. мақсад мега документот то моҳи апрела ҳастай. утилизатсия дорад. 4 баллон нав, краскаш серебристия ҳастай, ходовой 100%, дарош рушной, тоқа суми холӣ, аккумуляторш нав мондагем, тоқа сум қати 39000 сомонӣ мефурӯшемша. ҳаллиш намешавад. конкретни харидоро ҳамун нафаро ина WhatsApp ёки дасти прямой занг занен, маслиҳат карда бигиренша бача азиз. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. ҳастай бачаҳое ки ба хотири Астраҷи тамошо мекунам ора. Opel Астраҷи ҳастай, ки мошиновати мо солаш 99. ҳамун Ҷалолиддини Балхи румида қарор дорад. нахаду мошин 47000 сомонӣ бо муомилаш қатъяй. солаш 99. бензини холӣ, моторш 1.6, коробка передачи механика, объёми 1.6 қатъи, кузов хечбек, краскаи сия. маълумоти бештар рақамҳои 907 қатъяй, зангаватка чахчахка бигирен. салон тоза, мошинчаам худаш нахаду состоянии соз, зури бад хулас. ҳуҷҷат дора, баллонош нав пачка, сурошна сум дар кораи муомилаш қатъи, ҳозирашта 47. конкретни харидор бошага мо мардакем боши 1-2 бо камтар нархша поён мефурӯем. ҳамун нафарои аниқ Астраҷи харои конкретни бошен, агар ина марама зангза пирсенша. бачакҳое ки ба хотири Астраҷи тамошо мекунен, лайкро занен, дар ҳамон комментар нависен ки мо ба хотири Астраҷи тамошо мекунем. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. электромобил ҳастай, ки Nissan Leaf меган, солаш 2011, электричество машина. шаҳри Хуҷанд 65000 сомонӣ, муомилаш қатъи, коробкаи автомат. ина зангаватка чахчахка. рақамҳои 32 33 WhatsApp шунай нашоти ами Nissan Leaf дӯстон пурсоншен, хулас маъқул боша бигиринша. мошин ягон камбуд надора. савдо дар назди мошин дар шаҳри Хуҷанд бо муомила хуба мекунанд. ҳаллиш мешава, ҳаллиш намешава, ҳеҷ нагуфтиянд. хел ба нарх 65 та муомила хубам дора. бачаҳо лайкҳоро занен, дар канали мо
подписаться кунед. Наворои Саудо ТВ оиди мошино, хонаҳо, квартираҳои арзон мешавад. Хулас касоне ки боз бори аввал меҳмон ҳастен, аммо тугмачаи подписатсияра монен. Иншалло ягон мошинай, хонай, квартира арзон меёин сонадид. Мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Некси Даева ҳастае ки соли баромад 94 дар Душанбе нахаду 13500 сомонӣ. Ана некси, мана некси успет карда бигирем. Бардир азиз, бензин плюс газай. Объемаш 1.6 коробкаш механика. Инами ҳолат, ина краска тозаакай. Хоб, ами поёни қошои пешаш камтарак, аммо трешна дора. Неки хай балонои тоза фасон зур. Мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор 100%, коробка 100%, хадавои 70%, балонои 100%. ҳуҷҷатҳо тамом шудаги срочна бо нархи 13000 ҳозираша чи монданги бо муомилаи хубам мекунем. Мегӯяд 94 13500 конкретни харидоро бо арзона мешавад. Алишиша нагуфтем, мешава намешава, як худотон бо барнотора пешниҳод кунем. маъқул боша алиша мекунам. Бардир азиз, мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Мерседес Бенз С-класс ҳастае ки соли баромад 2003 дар Душанбе 39000 сомонӣ. 39 та инами С-класса успет кунен 2003 соле бача азиз. 39000 сомонӣ муомилаш хати. Бензин плюс газ, объем 1.8 коробкаш механика, кашиш зур, номеракҳои транзит, состояние чётки. Идеальни состояние, документо 100% ҳаст меган. Балону 100%, мотор, коробкаш ҳам 100%. Мошини соз хулас. Авангард гуфтиян. Арзони бад намешава. хоҳишаи ҳамаи харидоро конкрет нафаро ина пожалуйста WhatsApp мон 1222 чахчах када бигирен бача азиз. Мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. Toyota Camry ҳастае ки соли баромад 2001. Camry харам ҷаен тамошо кунед. шаҳр Душанбе 40000 сомон, нарх 2001 сол. хел нарху умуман нест бача азиз. Бензини холӣ, объеми 2.4 қати механика. ина мошин, мана мошин. WhatsApp шон 9504 аз номи Саудо ТВ занг дорем. Бардир азиз, мега ассалому алайкум Camry харои муҳтарам. Camry дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. алишам мешава. алиши вариантора пешниҳод кунен. может маъқул боша алишам мекунен. хел ба нарх 40 та ҳозирашта. объеми 2.4 механикаш қатия. бензини холӣ, состояние мошин ҳолати хуби техникӣ. бо муомилаи хубам мекунан шаб. чизе ки дар шумо боша, агар заминай, мошинай, хонай, квартирай, дар аввали навор WhatsApp 9997 мо рӯй кунед, суратош ҳамроҳи маълумотош, ранги ҳамаи мошино рекламаи гизара карда фурӯша мегзорем. мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. 21099 ҳастае ки советский тоза, солҳои баромади 2004. ина морда, мана морда 10000 сомоние бача. ба 10000 нами мошина метавонед ҳозир рафта харидор кунед. рақамҳои 917 4 аз номи Саудо ТВ занг занед. бензини газ, объеми 1.6, коробкаш механика, состояние мошин ҳолати хуби техникида қарор дорад. мотор, коробка, хадавои 100%, балонош 60%, ҳуҷҷатош буҷрега. мега ки ҳами балонои 60% дора. ҳуҷҷатош тамом шуда инжектор, мотораш 1.6 инжектор аст. срочна фурӯшӣ 10 та муомила мешава. алиш меша намешава. хулас қайд накардам бача азиз. ҳазотон вариантотона пешниҳод кунем. маъқул боша мумкин бикунам алишам. наворо маъқул боша. агар бачаҳо павраски ҳамин навор чи дора, лайк дора, канал чи дора, подписатсия дора бача азиз. агар хоҳем ки ҳамин мошино савдо шава, хулас ардуши дастгирӣ фаромӯш накунем бача азиз. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. 2115 ҳастае ки ваз 2115 мошиновати соли бароиш 2004 дар Душанбе 11000 сомонӣ. ба 11000 ҳамин мошина ҳозир ҳамин рақамҳои 4 та 6 та занг мезанем, мехарен шумо. дар азиз, бензини газ, объем 1.6 қати, коробкаш механика, 11 та муомила қатия. мошинча дар ҳолати хуби техника қарор дорад. хадавои 100%, балонҳо 70%, ҳуҷҷатҳо буҷтагай, мотораш 1.6 инжектор бо муомила хубам мекунам. бардир азиз, ина маромат аз номи канали мо муроҷиат кунед, арзонтон мекунанд.
мордои фасон тоза мошинчаи ҳолати хуби техникӣ нахаду душанбеда айни ҳол гашестай. Касе ки мегире намарамад занговат кард чахчах кард дӯстон азиз бигирен ша. Лайкора ҳатман бизанен. Наворда лайк монен роҳе кине бачаҳое ки мақсад мошинхар ҳастанд, хонахар ҳастанд, квартирахар ҳастанд. Унаҳо худохоҳ соҳиби ягон мошинай, ягон хонаи арзон мешаванд дӯстон азиз. Мегзарем ба нуҳумин мошини фурӯшӣ. Астраҷи ҳастай ки мана Астраҷи солҳои баромад 2003 дар Душанбе бо нархи 70,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Бензини холӣ, объем мотори 1.6, коробкаш автоматика, салон тоза, салафан печ, фурӯши намарамад, мошинчаи бақагӣ Астраҷи хечибекша 2003 солуш, темболи автоматика. Сурашаш сумдарка дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Вагони состояние мошин без камбудӣ ҳай, расход надора умуман. Ҳамақа ки бензина мерезенша ҳай мекунен. Ҳамаи наворотҳо кор мекунанд. Мошинча ҳаматарафа созакай, краска тозаакай, 4 баллон дискаш хати пачка муомила хуб мешавад. Савдо дар назди мошин 70,000 сомонӣ зангаватка чахчака бигирен шавад. Мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. ВАЗ Приора ҳастай ки соли бароиш 2015 сол дар шаҳри Душанбе бо нархи 47,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Солҳои 2015 мошинчаи нав. Ягон ҷош мақсад ай сол маълумай ки хеле пусидагӣ надорад. Яъне состояние бензини холӣ, объем 1.8, коробкаш механика. Види зурда хулоси гаварда. Мордора бинед чӣ хел фасон ай тараф. Лада 0065 VM01 номерош. WhatsAppшон 6467. Пул дар корай, мошинча тоза, пусидагӣ надора. Документҳо то охир сола, дискои R15, лабаҳои капка буд. Навори Саудо ТВ ба 10 дона мошин тамом шид. Ҳамин лайка бизанен, дар канал подписатсия кунен. Ай ҳаматон рӯзен бачаҳо азиз. Чизе бошад дар WhatsApp роҳӣ кунед, зиндаву сарбаланд бошед.